ассалому алейкум тамошобинони муҳтарам канали биогумус тҷк ва мухлисони дарахти павлония. ҳамаи шуморо бо иди фарорасии иди рамазон табрик намуда бурдбориҳои зиёд орзумандам. чӣ хеле ки фаҳмидем маълумот дар бораи ниҳоли дарахт павлония мешавад. ин наворро мо дар шаҳри бохтар ба навор гирифтем. касоне ки дар ниҳоли павлония сорти М1 ва FT дар кор боша марҳамат карда муроҷиат намоед. телефон ва WhatsApp дар экран навистам. инаиҷа дасти чап полка сорти М1 боқимондаш сорти FT насиб карда боша баъди 2 ҳафта ино ҳам уже полно тайёр мешавад. хоб вақте ки айтеплица растаниро гирифта ба замин мегузорем, дар он вақт дарахти павлония стресста мевалта. барое ки ҳамин дарахт стресста нағалта нашавад, яъне пешакӣ мо 10 рӯз 2 ҳафта павлонияро, яъне ҳамин стаканчикоро дар берун мемонем ки ҳавои тоза, ҳавои берунда одат кунад. барое ки вақте ки пага заминда мегузорем, уҷа замини калонда гарм мешавад, шамол мешавад. бояд ҳамин стресс нагирад. вақте ки стресс кашид, касал мешавад, касалида дучор мешавад, баъд душвортар мешавад. дар инаинҷа мо як дона дарахт коридем FT зимистон даник буд,